салом бинандагони азиз, сархати хабарҳои рӯзи 10 ноябр аст аз радиои Озодӣ. Дар ин барнома расонаҳои Эрони акси шиносномаи як шаҳрванди Тоҷикистон зодаи ноҳияи Ҳисорро нашр карданд, ки ба куштори 13 нафар дар масҷиди шаҳри Шерос муттаҳам мебошад. Созмонҳои молӣ пешбинӣ мекунанд, ки ирсоли пули муҳоҷирон аз Русия коҳиш меёбад. Ҷо Байден натиҷаҳои интихоботи Амрикоро рӯзи хуб барои демократия номид. Хабарҳои дигарро ҳам дорем. хабаргузории нимарасмии тасними Эрон дар бораи ҳамлаи рӯзи 27 октябр ба як ибодатгоҳи шиаён дар шаҳри Шерос тафсилотеро нашр кард. Дар ин гузориш як шаҳрванди 23 солаи Тоҷикистон, омили аслӣ ва як шаҳрванди Озарбойҷон ҳамоҳангкунандаи ин ҳамла дониста шудааст. бар пояи маълумоти дардшуда дар як шиноснома Комрони Субҳон шаҳрванди Тоҷикистон ва зодаи соли 1999 мебошад. гӯё шиноснома дар таърихи 8 сентябри соли 2017 аз сӯи шуъбаи корҳои дохилии шаҳри Ҳисор дода шудааст. хабаргузории Тасним шаҳрванди Тоҷикистонро як узви гурӯҳи давлати исломӣ ё доиш номидааст. дар бораи ҳуввияти Комрони Субҳон иттилои бештаре дар даст нест ва маълум нест, ки ӯ чӣ гуна ба Эрон рафтааст. ҷониби Тоҷикистон ҳам ҳанӯз дар ин бора чизе нагуфтааст. дар шуъбаи корҳои дохилии шаҳри Ҳисор ба радиои Озодӣ гуфтанд, ки дар ин робита иттилое надоранд. мақомоти эронӣ гуфтанд, ки дар миёни 26 боздоштшуда бо гумони ҳамла ба масҷиди Шоҳчароғи Шерос шаҳрвандони Озарбойҷон, Тоҷикистон ва Афғонистон мебошанд. президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден интихоботи миёндавраи гузаштаро дар кишвар рӯзи хуб барои демократия номид, чун хабарҳои пешакӣ ин аст, ки ҳузури демократҳо дар ҳарду палатаи маҷлис чандон кам нест. Байден эътироф кард, ки таваррум ва мушкилоти иқтисодӣ мавриди нигаронии интихобкунандаҳо мебошад, вале таъкид кард, ки аксарият дар Амрико ба дастгирии сиёсати ӯ овоз доданд. Байден гуфт пешбиниҳои матбуоту пурсишҳо дар бораи пирӯзии эҳтимолии қобили мулоҳизаи ҷумҳурихоҳон дуруст набуд. натиҷаҳои пешакии интихобот ба ҳарду маҷлиси Конгресс, маҷлиси намояндагон ва ҳам Сенат агарчанд баёнгари эҳтимолан пирӯзии андаки ҷумҳурихоҳо аст, вале ин ғалаба ба онҳо барои бартарият дар Конгресс имкон намедиҳад. натиҷаҳои ниҳоии интихобот дертар эълон мешавад. айбдоркунандаи давлатӣ дар мурофиаи додгоҳии куштори бераҳмонаи ҷавони 23 солае хост, ки гумонбар Саидаҳмад Раҳимов писари ҷаҳонпаҳлавон Саймумин Раҳимов ба 20 соли зиндон маҳкум шавад. ҳодиса моҳи август рух дод ва он замон тафтишот гуфт, ки Саидаҳмад Раҳимов дар пайи як баҳси қарзи пулӣ бо ҷавони дигар Муҳаммад Ҷовиди Зокирзода ӯро бо чандин зарби корд куштааст. ҷузъиёти ахири мурофиаи додгоҳиро 4 соат баъд дар барномаи ахбори Озодӣ тақдим мекунем. соли 2022 ҳаҷми умумии пулҳои интиқолии муҳоҷирон аз Русия назар ба соли гузашта тахминан 25% камтар мешавад. Бонки Осиёи Рушд дар як гузориш дар бораи Тоҷикистон мегӯяд, агар соли 2021 бо кӯмаки муҳоҷирони корӣ аз Русия ба Тоҷикистон 2 миллиарду 250 миллион доллар ворид шуда бошад, имсол ин нишондод метавонад тахминан 1 миллиарду 700 миллион долларро ташкил диҳад. шурӯи ҷанги беасос алайҳи Украина ба бисёр бахшҳои иқтисоди Русия осеб расонид ва сабаби поин омадани нишондодҳо шуд. муовини раиси ҳукумати Русия Алексей Аверчуки дирӯз дар душанбе дар маросими ифтитоҳи кори маркази муҳоҷирати Москав иштирок кард. гуфтааст, ки дар таърихи 1 ноябри имсол дар ҳудуди Русия 1 миллиону 200 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон қарор дошт. ба навиштаи хабаргузории расмии ТАСС мақоми Рус гуфтааст, ки муҳоҷирони корӣ ба иқтисоди Русия ва Тоҷикистон саҳми зиёд мегузоранд. кор дар Русия барои бисёр шаҳрвандони Тоҷикистон дар солҳои истиқлолият муҳимтарин макони даромад шуд. Русия гуфт, ки дар ҷаласаи сарони кишварҳои гурӯҳи 20гона дар Индонезия вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров ҳузурӣ ва президент Владимир Путин онлайнӣ иштирок мекунанд. дар ин бора рӯзи 10 ноябр як мақоми сафорати Русия дар Индонезия хабар дод. чандин кишвар таҳдид карданд, ки дар сурати ҳузури Путин дар ин ҷаласа, ки бо ширкати раҳбарони кишварҳои пешрафтаи саноатӣ мегузарад, ин ҳамоишро таҳрим хоҳанд кард. ҳуҷуми беасоси Русия ба хоки Украинаро моҳи феврал ғарбу Аврупо маҳкум ва Русияро таҳрим карданд.
یک مقام بلندپایه نظامی ایرانی گفت نیروهای مسلح ایران همیشه تاکید کردند که ارتش تاجیکستان نباید در بحث‌های مرزی از پهپاد یا درون‌های ابابیل 2 استفاده کند. آژانس خبری ایرنای ایران روز 9 نوامبر خلاصه‌های صحبت‌های تلفنی فرمانده ستاد نیروهای مسلح ایران محمد باقری و وزیر دفاع قرقیزستان بکتیبک بکبولوتوف را نشر کرد. با نوشته این منبع که آن را سامانه‌های قرقیزستانی هم باز نشر کردند، باقری در صحبت با بکبولوتوف گفته است که درون یا پهپادهای ایرانی نوع ابابیل 2 تنها قابلیت اکتشافی دارند و با سلاح یا دستگاه‌های دفاعی مجهز نیستند. معلوم نیست موقع تاجیکستان به این صحبت‌ها چگونه است. بهار امسال جانب ایران درباره در دوشنبه برای مانده شدن استحصال پهپادهای نوع ابابیل 2 خبر داد، ولی تاجیکستان از شرح این موضوع خودداری کرده است. وزیر ایرانی همچنین گفته است کشورش آماده است همکاری‌های حربی و اکتشافی را با طرف قرقیزستان گسترش و تحکیم دهد. و حالا قرب اسعار بانک ملی تاجیکستان امروز 10 نوامبر قرب 1000 روبل روسی را 163 سامانی، $1 آمریکایی را 10 سامانی و 21 درم و 1 یورو را 10 سامانی و 26 درم مقرر کرده است. قرب اسعار در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. در همین جا نشر امروزه سرخط خبرها به انجام میرسد. 4 ساعت بعد در اخبار آزادی وام میخوریم.